клуби футболи Равшани Кӯлоб ҳам дар танаффуси футболӣ ҳайати худро тағйир дод. Акнун мухлисони футболи ин даста аз ҳунарнамоӣ боз як бозигари мумтоз Ромиш Ҷалилов, ки солҳои охир пои худро аз футбол дур кашид, баҳра хоҳанд бардошт. Ромиш солҳои охир дар дастаи Истиқлоли Душанбе бозӣ карда, баъдан ба таъсир рафт ва инак баъди баргаштан бо дастаи Равшан шартномаашро ба имзо расонид. мавсими соли 2015-2016 Ромиш Ҷалилов дар дастаи Регли Садас ҳам фаъолият дошт. ӯ ба дастаи Истиқлоли Душанбе дар ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё то ба вохӯрии финалӣ баромада 16 вохӯрӣ анҷом додааст ва муаллифи 2 гол ҳам ба шумор меравад. мухлисони футбол ҳунарашро дар ҳайати дастаи мунтахаби мамлакат низ тамошо карданд. ӯ дар 6 бозии дастаи мунтахаб ширкат карда буд. Равшани Кӯлоб бо омадани боз як бозигари хеле хуби хати муҳофизат Бахтиёр Қаландаров, ки баъди анҷоми чемпионати Ҳиндустон аз дастаи Айзвал ба Тоҷикистон баргашт, шартномаи худро ба имзо расонид. аз тарафи дигар Артур Принс, муҳофизатгари машҳури ганаӣ, ки солҳои охир дар ҳайати дастаи Кӯктош бозӣ карда буд, ба Равшан оварда шуд. маълум аст, ки Равшан бо ин бозигарони боварӣ дорад ва ба онҳо умед мебандад. ба дастаи Равшан пайвастани Саидмухтор Азимов ва Муҳаммадалӣ Азизбоев аз Иста Равшан бо Обед Авусо хотири мухлисони ин дастаро шод хоҳад кард.